ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобиёни шабакаи бренд Саидов. 10 минут пеш аллакай қурби асъор тағйир ёфт. Ай шумо хоҳиш тамошо кунед то охир. $100 баробар ба 1012 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар шид ба 1174 сомонӣ. бародаро ва хоҳарои азиз, хотири ана ҳамин хушхабар дар видеоята лайк бимонед, ба канали мо подписатсия кунед. Ай шумо чизе намеравад, фақат я дастгирӣ кунед шерои нар ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 131 сомон баробар аст. Мо ира санҷидем, яъне ки дар алифбонк 500 рубл баробар шид ба 65 сомону 05, яъне ки ин 1000 рубл ба 131 сомонӣ баробар шид. Машаалло. Салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт, ҳамон корро бикунед. Албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.